салом алайкум бародаро хеши табор ҳама касоне ки ҳамин навора тамошо мекунанд ба ҳамаи шумо таҳсиятӣ хонам. имрӯз 24 марти соли 2024 чӣ хеле ки мебинем қарор дорем дар кӯҳистон омадем ба сайр бибинем ку алафҳои баҳорӣ шида бошанд ё не. бародаро оқадар баҳорам имсол дер омад ба сабабое ки хунук буд. имсол барф бисёр борид. поён ки метова и раҳи калон ки тарафи хоруғ хитой мерава аз тарафи поёнтар аю дарёи панҷ мегзарад. касоне ки амби алафа мешноса ира дар ами мардуми маҳаллии мо ира бубанак мегӯянд. бубанак мегӯянд ҳозираш дар маъида барои ҳамин намеканимаш. вақте ки ҳами бубанаки гуфтагиро мекани як намуд бӯ дора беҳад бӯи форам бӯи баҳорӣ. ба и бубанак занҳо мепазанд оши бирида ҳар намуд таомҳо мепазанд таомҳои баҳорӣ ҳамчун миллии тоҷикӣ.